Шумо ай Душанбе омадена? Чӣ хеле ки гуфтум, ҳам хел ба мошини хидум гирифтум, овардумтон. Автобусо маъқула? 100%. 100%. Кондиционеро кор кардеста, телевизоро гирон, тозагира фақат риоя кунед, илтимос. Бачаҳо, нос мекашен, сигарет мекашен, арақхӯрӣ мекунен, дар общественный транспорт накунен ҳамин корро. Мақсад, ҳамуқа шумо тозагира риоя ки карден, ҳамуқа автобусҳо долго хизматрасонӣ мекунанд. Ассалому алайкум, номи ман Қурбоналӣ. Видео канали Ройгон Авиада мешава. Ширкати нав автобусҳоеро, ки чӣ хеле ки мебинен, дар Тоҷикистон автобусҳои замонавӣ, яъне харидорӣ кард ширкати Роҳи Абрешим. Ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе, ҷумъа автобусҳо мешава. Автовокзали Роҳи Абрешим аз шаҳри Хуҷанд, вилояти Суғд, автобусҳо прямой рейс мешава. Бачаҳо, прямой рейс ай ҳафтаи оянда, ай рӯзи ҷумъа, сешанбе, ҷумъа рейсҳо прямой мешава то автовокзали Котельникира. Ай автовокзали Котельники прямой мешава Хуҷанд, вилояти Суғд, автовокзали Роҳи Абрешим. Мушкилиҳошда мегзарем. Ягон нафарҳо шикоят дошта боша, ай багаж суми зиёдтӣ гирифтагӣ бошанд, ягон кас суми зиёдтӣ талаб карда боша барои документ, барои депортатсия, барои въездо маҳкам додагӣ боше, метавонед озод гап занед, баргардонда мешава. Мумкин нест, ягон кас ҳуқуқ надорад, ки барои депортатсия, барои въезди маҳкам сум талаб кунад. Шумо мегзаронум гуфта, ҳамин мушкилиҳо бисёртар мешава. Бародарои азиз, бисёриҳо ваъда метиҳанд, ки депортатсия бошӣ мегзаронум, въездет маҳкам боша мегзаронум, ай самолёт гардонда бошанад, ба автобус мерай, мегзаронемд, нестай, намегзарем. Бародаро, бо ай ҳамин ҷоҳоли айни ҳол дар Тоҷикистонен, мегумтон, ки намегзарен. Ай самолёт гардонда бошандтон, дар автобусам ки барои заминӣ рафтен, мегардонандтон, хабардор бошен. Депортатсия бошен, въездото маҳкам боша, ай граница Россия мегардонандтон, намемонандтон, ки дохили Федератсия Россия шен. Телефонҳоро проверка мекунанд. Чизе ки нодаркорӣ боша, хубтарш ай ҳамин ҷа тоза кунед телефонҳоро. Ба забони урусиро мепурсанд, ки ҷо рафтестӣ, пеши кӣ рафтестӣ. Ҳамин чизҳоро бояд хуб ҷавоб дода битонед ба забони урусӣ пешакӣ. Ба бисёриҳо занг мезананд, мегӯянд, ки якум бор рафтам, гардонданам. Дар кадом ҳолат якум бор мере, шуморо метавонанд, ки бигардонанд? Вақте ки ба забони русӣ саволтон метавонанд, ҷавоб наметиҳед, дар ҳамин ҳолат шуморо метавонанд, ки бигардонанд. Ва омаден, як бор гардондантон, проверка мекунед, сум метен. Бисёри ҳозир дар ҳамин бизнес шидагие, ки документҳоро проверка мекунанд, сум мегиранд, мегӯянд тоза ай, мере, бо мегардонандтон. Ҳамира накунед, расходи зиёдтӣ накунед. Барои як бор бигардонандтон, бо мере, бо мегардонандтон. Багажо 20-30 кило мешава. Ягон кас суми зиёдтӣ талаб кардай багаж? Не. Кондиционеро кор кардеста? Маъқултон шид автобусҳои нав? Қолин партофтагӣ, тозагӣ. Канали Ройгон Авиада медрои, тамошо мекунед. Ягон мушкилиҳо шид, ягон саволҳо шид раҳда, беаққурат нависен. Мо рӯз то рӯз кӯшиш мекунем, ки ҳамин мушкилиҳоро бартараф гардонем. Рейсҳои, мисол, пештара бидан, автобусҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Тоҷикистон, интернетҳо да медиден, автобусҳо бурд партофта Қазоқистон, ҳамхе буд. Ҳамо автобусҳоро мо рӯз то рӯз кӯшиш кардем, тӯли 5 сол мешава кору фаъолият мекунем, то ки мо ҳамвора, яъне, айбанд барем ва автобусҳои замонавӣ кору фаъолият кунад, шумо дар хизматрасонӣ кунад. Шумо ягонтатон қарздор нестен, ҳамхе, правильно? Пул мебиёрем, метиҳем, ки шумо дар хизматрасонӣ кунад. Значит, мувофиқи замона бояд чи автобусҳо, яъне, хизматрасонӣ кунанд. Ба ҳамин хотир миннатдоргии хидмат ширкати Роҳи Абрешим да мерасонам, ки имрӯз барои шаҳрвандои Тоҷикистон, яъне, беҳтарин автобусҳоро, яъне, тақдим кард ва имрӯз шумо дар хизматрасонӣ мекунам. Шахсое ки аз Душанбе омадагӣ буден, баъзеҳоро ман ба мошини худам, ҳамхе буд, ягон посредник, ягон каса нафурӯхтем. Ту рафтум, аз Душанбе ба мошини худам гирифтум, овардум. Ту ина автобустон маъқултон шид? Чӣ хеле ки гуфта будем, ҳамон хел ҳаст. Бачаҳое ҳастанд дар иҷа, ки қатъи ман чандин солҳо шид меравам, меян, автобусҳо шикастагӣ ҷо ҳастанд. Бачаҳо чанд бор автобусҳо шикастагӣ, рада мондагӣ буданд, лекин мераванд, меян. Раҳмат ҳамун шахсоеда, ки боварӣ карда харидорӣ мекунем ва дастгирӣ карде, ба ин рӯзоро расидем. Ҳамхе буд. Ҳама дар роҳи сафед, Худованд ҳама тасоху саломат бара бирасонад, то ки ба кисаи пур бо бар бигардем ба назди зану фарзанд, падару модаротона. Ягон саволо боша, марҳамат, муроҷиат кунед. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, ака. Номи ман Амиршо. Марҳамат. Вақте ки мерем ҳозир, хай, Худо ҳеҷ кара нишон натиҳад, гардондан ҳамин пул вазрат дора ягон чи? Беҳтарин савола дод, бародари азиз. Ин бародари мо савол дод, ки яъне Ҳозир мо мерем границаи, яъне Россияда гардондан, пул возврат мешавад. Дар ҳамин ҳолат пул возврат карда намешавад, бардоро, ба хотире ки мо ай Тоҷикистон то границаи Россияра, яъне мерем. Ба ҳамин хотир шумо мо ба документ сару кор надорем, ба проверка, ба въезд, ба депортация. Мақсади мушкилии шумо, правильно? Мо, худоро шукр, ягон виза, ягон чи маҳкам нест. Ба ҳар ҳол чӣ хела ёхи яке маъқул намешавад. Мисол, ҳами ягон фоиз мегардонанд сум? Вақте ки аз ҳами ҷавози бифурӯй, пулта полный 100% возврат мекунанд. Агар ҳамиҷа шишти, рафти, дар граница гардондана, дар оҷа ягон фоизаш возврат намешавад. Фаҳмиден, ака? Мақсад, нафарое ки намедонен ҳамин чизоро, саволи беҳтарин дод. Яке мерена, аз Федератсия Россия дар граница мегардонандтун, дар ҳамин ҳолат ягон фоиз маблағи шумо возврат карда намешавад. Агар ай ҳамиҷа, ҳозир шумо дар Тоҷикистонен, дар автовокзал роҳи Абрешимен, агар шава ҳамун мушкилиҳо, ягон мушкилӣ биромада, шумо нарафтен, дар ҳамин ҳолат суми шумо 100% возврат карда мешавад. Омадӣ, ин ҳамин автобусҳое ки нави замонаиро ки мебинӣ, маъқулат нашид, мерай касса, сумта 100% возврат мекунад. Хоб. Мақсуд аз Панҷакент. Агар яке аз граница запрет боши, гардонад, гашта бепул мебиёранд то Тоҷикистон ё не? Беҳтарин савола даи бародари мо. Яъне аз граница Федератсия Россия въезд запрет дошта бошӣ, бигардонанд, дар ӯ ҳолат мо, мақсад, ин мардума бояд Котельники барем, автовокзал Котельники. Автобус намегарда, меравару аз шумо мошинои по пути ё ки автобусҳое ки обратка мегарда, мебиёнд, 50% мешавад. Ай фирмаи мо, любой фирма да мешине, 50% расчёт мекунем. Ай ӯ тараф по путиҳо мебиёнд, автобусҳои обратка. Мақсад, и автобус рост мерава, мисол, Котельники. Бо ҳасте саволо?